ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Раҳмат ки видеоҳои моро интизор будед. Марҳамат, видео аз бозори Корвон дар бораи анами хел пойафзолҳои занона, ҳам музачо, ҳам шлёпкаҳои зимистона озима якта ба якта нишон метиҳам, нархоша мефаҳмонам. Тамошо кунед. Ана ин намудод турецки дуруношон утеплёнияй, нархошон 290 сомон, нархи дона. Касе ки опту мегира бо арзон мешава. Баъд инчунин бо доран 250 сомона, 260 сомона. Иное ки шумо дида истодаед ҳамашон 290 сомонанд. Моделҳои новинка. Туфлиёшон ҳам ҳастай ва ёшам нози нишон метиҳам. И видеоро аз бозори Корвон, тарафи пажарка, якм дарвоза, якм рият ба навор гирифтагим, широки рият. Ана марҳамат, ана ин намудо ҳастай, бисёр ҳам хушрувак. Ино нархошон 190, 180, ози бо дигар хеле ош ҳастай. Ина марҳамат, нархошон 180, 190 сомонӣ. Нархи донаш. Баъд бо инчунин ҳастаст аз ана ин намудо утеплёни шлёпкаҳо. Ино нархошон 170 сомон. Тозашай. Бо аз амуно 150 сомонаш ҳам ҳаст. Иҷа дар туфлиҳое ки мебинед бисёр ҳам моделҳои новинкаи хушрӯ аз анамун сапошкиҳо и моделҳои туфлиёшонанд. Нархҳои ино 230 сомонӣ. Нархи донаш. Метавонед омада анамин суроғае ки ман ҳозир барои шумо номбар кардам, гуфтам, метавонед омада аз анамиҷа харидорӣ кунед. Аз ин 230 сомонаву 220 сомонам хе моделҳои ҳархелаш ҳастай. Намудош аз ҳамаш размер доранд. Бемалол биёед анамин якм дарвозаи пажарка, широки рият, ҳамин рядои ҷои охиронша бинед, ҳамуҷа контейнерҳои охираш. Ана ин намудош ҳаст бо чӣ хеле ки гуфтам, хеле обуфои фасон ҳамаш ва ёш стилёшо новинка. Баъд бо ҳастай 100 ана кросовкиу чизора мепирсанд кетиёра. Ино нархошон арзонуш аз 140 сомон сар мешавад то 250 сомона. Баъд ана ино ҳастай патинкои баланд, инам утеплёнияй, нархошон инора 170 сомонӣ, 180 сомонӣ. Нархи донаш. Сапагиё ҳастай, инам хе новинко. ҳозир нишон метиҳам, ана бинед, ана сапагиёи фасонак. Ино нархошон аз 250 то 300 сомонай. Набинед? хулиганский стил меган ира. иш бо кашлёк доштай бинед. беҳад моделҳои хушрӯ дар анамин якм дарвозаи пажарка, широки рият, якм рият. Ҳамин рият ҳамаш анами пойафзолай, чӣ кӯдакона, чӣ занона, мардона и тарафда нестай. Фақат занонаву кӯдаконае. Метавонед пайдо кунед. Чӣ хеле гуфтам, ана кросовкиёшон ҳар хелая 140 сомон сар мешавад то 250 сомона. Моделҳош ҳозир камтаракай, ҳозир ки хунуктаракай, бисёртар сапошкӣ овардаги.